давоми 2 рӯз рӯзҳои 13 ва 14 декабр маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии тоҷикистон макони баргузоршавии чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнону румӣ гаштааст. дар ин ҷо варзишгарон аз тамоми манотиқи кишвар барои иштирок кардан дар ин мусобиқа ҷамъ омаданд ва миёни ҳам сабқат мекунанду беҳтаринҳо муайян мешавад. муайян кардани беҳтаринҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар соли 2026 нуқтаи асосии мусобиқа маҳсуб меёбад. мо ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзиш аз ҷараёни мусобиқа давоми 2 рӯз пайгирӣ мекунем ва аз лаҳзаҳои ҷолиби мусобиқа шуморо бохабар мегардонем. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнону румӣ ҳамчун марҳилаи асосии интихоб ва омодасозии варзишгарон барои мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар рӯзи аввали мусобиқа рақобатҳо аз намуди куштини тарзи озод ба нақша гирифта шуда буд ва наздик ба 150 варзишгар аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада миёни ҳам сабқат намуданд. зери сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирии ҳамаҷонибаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ соҳаи варзиш дар мамлакат рӯз аз рӯз инкишоф ёфта истодааст. имрӯз мо дар кушодашавии чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнону румӣ қарор дорем. мақсад аз баргузории чунин чорабинии имрӯза ин пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалб намудани ҷавонон ба ин намуди варзиш, инчунин муайян намудани дастаи мунтахаб дар чемпионатҳои байналмилалӣ мебошад. дар чемпионати имрӯза варзишгарон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ширкат варзида истоданд. мақсад аз баргузории чунин рақобатҳо ин рохат ёфтан бар чемпионатҳои байналмилалӣ мебошад. одатан ҳама варзишгаронро мухлисӣ мекунем ва ҳама варзишгаронро дӯст медорем ва инчунин мо барои мухлисии дар ин ҷо мо ҳузур дорем барои Мустафо Ахмедов ва Ҳусейн ва дигар варзишгароне ки парчамбардори кишвари мо ҳастанд дар сатҳи байналмилалӣ куштин мегиранд. инчунин Абдулмаҷид Кудиев, мо онҳоро мехостем рақобати тамошобоб бубинем. аввалан ташаккури худро ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва федератсияи куштини Тоҷикистон мерасонам ки сол аз сол бинед ки чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сатҳи баланд ба тамоми қоидаҳои байналмилалӣ яъне ки гузаронда шуда истодааст. ташаккури худро мегӯям ва бинед ки ҳамасола фарқият шуда истодааст аз куштини тарзи озод. имсол бинед ки теъдоди қариби 150 нафар варзишгар аз рӯи даъват дар куштини тарзи озод дар ин мусобиқа ширкат варзида истоданд ва ғолибон ва ҷоизадорони худро яъне ки имрӯз боз ду вазига муайян менамоянд. сабқатҳо аз куштини тарзи озод аз рӯи 10 вазн баргузор шуд. ҳар як вазн рақобати хоси худро дошт ва муборизаҳо то лаҳзаҳои охирин пуршида ҷараён мегирифт. аз баромадҳои аввал маълум гардид ки паҳлавонон барои пирӯзӣ ва ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ инчунин шомил шудан ба ҳайати мунтахаб бо тамоми қувва мубориза мебаранд. аз нигоҳи мо ҳамчун як варзишгар, ҳамчун як мухлиси ин намуд, мо аз масъулин барои дар сатҳи баланд бардоштани ин намуди риштаи куштин аввалан миннатдорем ва борҳо мо шоҳиди он гаштем ки дар осиёи миёна мо агар назар кунем варзишгарони мо нисбат ба варзишгарон на он қадар бартарии кам доранд. бачаҳои мо дастовардҳои хуб нишон медиҳад. мо инчунин шоҳиди он ҳастем ки як моҳ қабл мо шоҳиди бозиҳои исломӣ будем, шашумин бозиҳои исломӣ дар Арабистон будем ки дар он ҷо Кудиев Абдулмаҷид рақобати диданибоб нишон дод ва соҳиби медали нуқраи бозиҳои исломӣ гашт. бинед ки мо аллакай бо федератсияи куштини Тоҷикистон бо кумитаи кор бо ҷон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин чемпионате ки баргузор мегардад дар ин ҷо беҳтаринҳо кадоме ки дар дастаи мунтахаб шомил мешаванд ҷойҳои якум, дум ва сеюм, ино барои
омодагӣ барои соли 2026 ки дар пеш ду мусобиқаи бошукӯҳ аст барои радабандии ҷавонӣ аст. мусобиқаи Яшардогу дар Туркия ва Иван Яриген дар шаҳри Красноярск. аввал омодагии мо барои ду мусобиқа аст ва баъдан чемпионати Осиё мешавад, чемпионати ҷаҳон ва муҳим ин аст ки боз бозии осиёгӣ мешавад дар соли 2026. он нафароне ки дар дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини дар тарзи озод баъди ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешаванд. ба инҳо тамринҳо гузаронида мешавад ва омодагӣ барои соли 2026. баргузоршавии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнонурумӣ дар анҷоми сол ба он хотир аст ки ҳайатро ҷиҳати иштирокашон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ барои соли 2026 муайян кунанд ва имрӯз рақобатҳо аз намуди куштини тарзи озод баргузор шуда истодааст ва рақобатҳои муқаддамотӣ аллакай оғоз шуданд. мо пайгир мешавем рақобатҳоро ва аз ҷараёни ин мусобиқа шуморо бохабар мегардонем. пайгир бошед, чунки беҳтарин куштингирон барои иштирок кардан дар ин мусобиқа номнавис шуданд ва кӯшиш мекунанд ки аз худ маҳорати олӣ нишон бидиҳанд. меравем ва аз ҷараёни мусобиқа бохабар мегардем. бале касе ки дар ин мусобиқа ғолиб мегардад ба мусобиқаи соли 2026 ҳамчун аъзои дастаи мунтахаб дониста мешаванд ва сафарбар гарда мешаванд. мо хоҳиш мекунем ки машқҳои даста ҷамъонае ки пеш аз чемпионати Осиё ва мусобиқаҳои байналмилалӣ ки ҳаст бештар ва гузаронанд ки варзишгарони мо тайёрии хуб ба мусобиқаҳои оянда сафарбар гарданд. кори доваронро ҳам метавон баҳои баланд дод. албатта дар баъзе лаҳзаҳои ҳассос эътирозҳо аз ҷониби мураббиён низ ба қайд гирифта мешуданд ки дар куштин бо номи челленҷ маъруф аст. ин ҳолатҳо бештар дар рақобатҳои пуршиддат ва баробар ба миён омада далели ҷиддият ва масъулияти баланд дар муборизаҳо буданд. бо мақсади таъмин намудани адолати комил ва баҳогузории одилона аз ҷониби Федератсияи куштини Тоҷикистон ва мусобиқа довари дараҷаи олимпӣ аз кишвари Эрон даъват карда шуд ки вазифаи сардовари чемпионатро бар уҳда дошт. ҳамаи ҳолатҳои баҳснок ва эътирозҳои пешниҳодшуда аз ҷониби сардовар бо истифода аз наворҳои такрорӣ бо диққат мавриди санҷиш қарор гирифта тибқи меъёрҳои байналмилалӣ ба онҳо баҳои ниҳоӣ дода мешуд. дар маҷмӯъ метавон гуфт ки кори ҳайати доварон дар сатҳи хеле хуб буд ва баргузории мусобиқа дар фазои шаффоф одилона ва мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонии куштин ба миён гузошта шуда буд. дар ҳамаи мусобиқҳо дар ин ҷо пеш аз ҳар як мусобиқа сардовари мусобиқа тамоми доваронро даъват менамояд. теъдоди 10-15 дақиқа мефаҳмонад ки ҳамин чизое ки ба тавре ки чӣ хеле ки нофаҳмоӣ мешавад дар вақти усули варзишгарон мо челленҷ мегӯем барои ҳамин мураббие ки ҳамун нафару секундандӣ дорад ки дар ҳамчун мураббӣ бояд ки дар ҳудуди 5 сония ҳамун эътирози худро челленҷи худро партояд ва ҳамун ҳолате ки баргузор шуд нофаҳмоӣ дар вақти иҷрои усул ҳамин чизро бояд ки аъзои жюри дида мебурад ва ба ҳақдоршон ки баъди дидани наворо ҳамун усуле ки ягон хатогӣ шуда бошад ягон вай бошад он нафаре ки челленҷ мепартояд бох метиҳад ҳамун челленҷро боз мутаассифона боз имтиёзи дигар яъне ки бох мешавад. барои ҳамин мураббиё бояд ки хушрӯ фикр кунанд, бояд ки ҳаматарафа бинанд ки ҳамун усул
خوب اجرا شده جایی که خطاگی باشد برای این بعد در حدود 5 ثانیه دعوای خود را که چالش میکنن بعد امیر اعضای جوری دیده میبره و بعد دیدن نوار بعد حق به حقدار داده میشه. خوب همچون سرداوری مسابقه برگزار شوه این مسابقه را چگونه شرح میدهید؟ عرض ادب و احترام دارم خدمت همه مردم خوب تاجیکستان. خب به هر حال من ایرانی هستم و همزبان کشور شما هستیم. ما خیلی خوشحالیم که در تاجیکستان حضور دارم. به دعوت فدراسیون تاجیکستان من در اینجا حضور پیدا کردم و مسابقات از صبح امروز در رده کشتی آزاد در حال پیگیریه. تا اینجای کار بسیار خوب. به هر حال تاجیکستان کشوری که در مسابقات کشتی در دنیا قهرمانان جهان خوبی داره، قهرمانان بزرگی داره در رده‌های سنی مختلف و در حال حاضر هم مسابقات قهرمانی کشور به خوبی در حال برگزاریه. در ایران کشتی ورزش اول کشور ماست و قهرمانان جهان المپیک بسیار زیادی داره. خب من سال گذشتم در تاجیکستان بودم برای یک دوره آموزشی و الان که میبینم استانداردهای جهانی و استانداردهای خوبی در واقع پیاده شده در کشتی تاجیکستان. مسابقات از سطح خوبی برخورداره و اینجوری که میبینیم از نظر تعداد نفرات هم کشتی تاجیکستان رشد کرده. امیدواریم که مدال‌های بیشتری رو در مسابقات جهانی و المپیک کسب کنن، چرا که از نظر فیزیکی و قدرتی تاجیک‌ها بسیار مردم قوی هستن و مطمئناً میتونن در مسابقات جهانی و المپیک مدال‌های خوبی رو از رشته ورزشی کشتی داشته باشن که نیاز به حمایت‌های بیشتر در واقع خود کشور تاجیکستان داره این رشته ورزشی. امیدواریم که دولت مردان به این رشته بهای بیشتری بدن. بعد از انجام رقابت‌های مقدماتی در روز اول مراسم گشوده‌شوی مسابقه برگزار گردید. در این چوره‌بینی رهبریت کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اینچنین رهبریت فدراسیای گشتین تاجیکستان اشتراک نمودند. ضمن سخنرانی مسئولین قید نمودند که برگزار نمودن چنین مسابقه‌ها برای رشد گشتین در کشور، دریافت چهره‌های نو و سفربر نمودن ورزشکاران به مسابقه‌های سطح بین‌المللی اهمیتی مهم دارد. سپس رقابت‌های فینالی آغاز گردید و در هر وزن داوطلبان برای به دست آوردن عنوان قهرمانی مبارزه را آغاز کردند. اولین شده فینالی وزن 57 کیلوگرم میان ایال بلالیوبسکی و حسین ملیکوف برگزار شد. هر دو پهلوان برای به دست آوردن نشان طلا و عنوان قهرمانی را به دست آوردن با تمام قوا مبارزه بردند. از لحظه‌های اول معلوم بود که رقابت آسان نخواهد بود. هر دو ورزشکار اصول‌های گوناگون تکنیکی و جسارت بلند ورزشی را به نمایش گذاشتند. با وجود رقابت جدی رقیب، ایال بلالیوبسکی توانست تشبث را به دست گیرد و در یک رقابت بسیار هم جالب با حساب 10-4 رقیب را شکست داده مقام اول را صاحب شود. حسین ملیکوف با گرفتن نشان نقره مشرف گردید و ایال بلالیوبسکی عنوان چمپیونی را در سال 2025 به دست آورد. توجه بکنید به همون حالتهایی که چگونه فشارش در این حالت بر جانب حریفش بیشتر و بهتر بود.
баъдан финали вазни 61 кг миёни ду паҳлавони пуртаҷриба аз дастаи шаҳри Душанбе Қаюм Ҳалимов ва Яқуб Ибронов сурат гирифт. рақобати ин ҷуфт барои касби мақоми аввал бисёр ҳам мушкилу шадид доир шуд. ҳар ду варзишгар бо омодагии ҷиддӣ ва тайёрии хуб ба мусобиқа ҳозир шуда буданд. рақобат то сонияҳои охир пуршиддат идома ёфт. билохира баъд аз ҳунарнамои арзанда Қаюм Ҳалимов тавонист бо ҳисоби 5-3 рақибаш Яқуб Иброновро шикаст диҳад ва сазовори нишони тилло шавад. در چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید با گشتن طرز آزاد جای اول رو سزاوار گشتم. با 4 رقیب خود آزمایی کرده، هر چهار آنها رو بر هر چهار آنها غلبه به دست آورده. در آینده ما همراه مربی خود با مشق‌های دسته‌جمعانه که در دیگر دولت‌ها می شود به آنجا سفربر به آنجا رفته مشق‌های خود را در آنجا ادامه میدیم و تیاری جدی می‌بینیم و مسابقه‌های آینده. عبدالمجید کودیف را مصطفی احمدov همراهی می‌کند. финали вазни 65 кг бошад Довуд Ибронов ва Абдулмаҷид Кудиевро ба ҳам овард. албатта рақобат барои Довуд дар муқобили паҳлавоне чун Абдулмаҷид Кудиев ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва иштирокчи як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад осон набуд. Абдулмаҷид Кудиев аз лаҳзаҳои аввал бартарии худро нишон дода бо истифода аз таҷрибаи бой ва маҳорати баланди техникӣ рақобатро зери назорат гирифт. дар натиҷа ӯ бо ҳисоби 10-0 ғалабаи боварибахш ба даст оварда соли дуюм пайҳам унвони қаҳрамониро дар чемпионати Тоҷикистон соҳиб шуд. В общем, все хорошие, достойные соперники, с каждым приходится бороться, все на высшем уровне. Впечатление все отлично, турнир прошел, можно сказать, на высшем уровне, все как всегда, все на отличном уровне. 26-й год, планы, чемпионат мира, азиатские игры, чемпионат Азии, будем готовиться. дар финали вазни 70 кг Мустафо Аҳмедов бо Алиҷон Шеров андари майдони рақобат гардиданд. Мустафо қоозмоиро хело хуб оғоз кард ва аз лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ пештафиро дар ихтиёр гирифт. ӯ дар натиҷа қабл аз анҷоми вақт бо ҳисоби калони 10-0 ғолибият ба даст овард ва ба гирифтани медали тилло даст ёфт. Турнир прошел на высшем уровне, благодаря организаторам. Спасибо им большое. Я вот провел 4 схватки. Все были хорошие схватки. Со всеми по-разному было трудно. Не могу никого выделить, кто лучше был, кто так был. Мои планы. Я уже отобрался на чемпионат Азии, получается. Выиграть чемпионат Азии, попасть на чемпионат мира
И попасть на 2028 году на Олимпиаду, вот и все. яке аз рақобатҳои пуршиддат ва дидани финали вазни 74 килограмм ба ҳисоб мерафт. дар ин вазн ду довталаби асосӣ Аюб Бозорзода ва Муҳаммадамин Абдуллоев тавонистанд ки бо сабку услуби хос ва фарқкунандаашон ҳамаи рақибонро шикаст дода ба рақобати ниҳоӣ роҳ ёбанд. дар финали ин вазн дар қисми аввали рақобат Аюб Бозорзода бартарӣ дошт ва бо ҳисоби 5-3 пешрафиро дар ихтиёр гирифт. лекин дар қисми дуюми нерӯсанҷӣ Муҳаммадамин тавонист ки бартариро рӯи даст гирифта бо ҳисоби 8-7 пирӯзиро соҳиб шавад. طولی 12 سال میباشد که مشق تمرین میکنم. مربی من عزیز و فرج میباشد. با دستگیری مربیم من به شهر بیشکک سفربر شدم. در آنجا طولی 3 ماه مشق‌های تمرینی خود را ادامه دادم. از همین لحاظ من در اینجا گوشینی خوب نشان دادم، اما باز کوشش میکنم که خوبتر گوشین‌ها در پیش است رو افتاده نشویم و باز کوشش غیرت خود را نشان دهیم. مسابقه خیلی خوب گذشت در سطح عالی. نصیب باز از سال نو تمرین‌های خوب خود را ادامه خواهیم داد. رقابت فینالی خیلی دشوار بود. همه رقابت‌ها بر من دشوار است. من توانستم که غالب شوم. امیدوار هستم که ما رو به چمپیونات آسیا روان کنند، چون که ما قهرمان چمپیونات تاجیکستان شدیم. از همین لحاظ ما دیگر برای چمپیونات آسیا آمادگی خود را در شهر بیشکک ادامه خواهیم داد. در رقابت برای به دست آوردن مدال طلای وزن 79 کیلوگرم سامان اکراموف با رئوف سعیدов قوزمایی نمودند. سامان که سال گذشته در فینال چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتین طرزی آزاد شکست خورده بود، این نوبت با عزم و اراده قوی روی گلیم برآمد و در فرصت کوتاه با حساب 10-0 غلبه کرد و با گرفتن مدال طلا شرف یاب گردید. من رو افتاده نیستم، برای آنکه باز هم خشوع‌تر مشق را به قوت کردن در کره باز به اومده سنجیدن برآمد نو کردن. دو وزن دیگر، یک وزن در گشتین طرزی آزاد باقی مانده است و یک وزن دیگر برای مدال طلای وزن 86 کیلوگرم دو پهلوان ارزنده این وزن آیت‌الله صدورов و سلیمجان حلیمزاده موفق شدند که همه رقیبانشان را از صدر راه دور کرده به مرحله نهایی برآیند. برای غالب شدن در فینال به سلیمجان 45 ثانیه کفایگی کرد تا که رقیب را با حساب 10-0 شکست داده عنوان چمپیون تاجیکستان را در سال 2025 به دست آورد.
дар финали вазни 92 килограмм баҳодур қодиров бо исмаил картоев муқобили якдигар қарор гирифтанд. дар қисмати аввали қуввозмои қодиров бо бартарияти 2 имтиёз пешсаф буд, лекин дар қисми дуюми нерӯсанҷӣ картоев муборизаро дигар кард ва то анҷоми вақт рақобати арзанда нишон дода бо ҳисоби 4-3 пешсаф шуд ва бо тафовути 1 имтиёз пирӯзиро ба даст овард. ҳамин тавр исмаил картоев медали тилло ва баҳодур қодиров медали нуқраро соҳиб шуданд. барои роҳ ёфтан ба финали вазни 97 килограмм раҳмон маҳмадбеков бо анвар ҳасанов муваффақ шуданд ки дар рақобатҳои қаблияшон ғолибият ба даст оварда роҳашонро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунанд. дар финал маҳмадбеков ҳунарнамоии ҷолиб нишон дод ва тавонист ки рақибро қабл аз анҷоми вақти асосӣ бо ҳисоби 10-0 шикаст диҳад ва унвони чемпиони тоҷикистонро дар соли 2025 соҳиб шавад. имрӯз нарваи мо хеле соз буд ки мо тайёрии худро зуд 3 моҳ дар Ташкент тайёрӣ дидем. омадем ки ҳам чемпионат Тоҷикистона бубурем ва 2026 дар мусобиқаҳое ки пеш аз Азиатскии лиги Азия чемпионати ҷаҳон баромад кунем. хуб, акнун рақобат оғоз мегардад дӯстони арҷуманд. аз кунҷи сурх Файзода Ашуралӣ рақобати охирин дар чемпионати Тоҷикистон дар соли 2025 финали вазни 125 килограмм ба ҳисоб мерафт ки дар рақобати ниҳоӣ Файзода Ашуралӣ бо Фарҳод Анақулов нерӯсанҷӣ карданд. дар ин рақобат Фарҳод бартарият нишон дода ғолиб омад ва сазовори медали тилло шуд ва ҳамин тартиб беҳтаринҳо дар ҳамаи вазнҳо муайян шуданд ва рӯзи аввали чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва ёнонурумӣ ба анҷом расид. Анақулов тавонист ки муваффақ шавад ва нишони тиллои вазни 125 килограммро ба даст ёбад.